من که گرفتاری تویم دنیا همه میدانه عاشق شیدای تویم دنیا همه میدانه ترکی نغزه چی بنه؟ شوده بسیار هم صدای خوب دارد هنرمندی مشهور است تماشا کند و به شما زنگ زده بگوید که خواستگارانت رو انتظارم شما خواستگار میفرستید میفرستم چی بنه؟ مفتونی همی چهرهتان شده ما هم دل کشیده گرفته عاشق کرده گپ در برای سرود نمیره و همی مادر ما به خانه شما به خواستگاری روان کنم شما یک شوخ پسر داره ولی مادرش نیست توی نشده پس این پسر بچه از کجا پیدا شد یک تا دو تا هم خیلی شغال صفت ها ما برا مردک نمیگیم برای چی که در صف مردی نیستم عاشق دلیا بی من لیلی یغنا بی من هر شب به لفظ سغدی درای در خوابی من доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани риш ва мӯйсар ва протеини бца зиёд кардани вазни бадан дарди меъдаю безурётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад доставка ба тамоми шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад рақамҳо барои тамос дар рӯи экран як ҷаҳон салом нисори якояки шумо тамошобини канали ошно лайв инак барномаи гапапшо бо шумо ҳастам ман рустам азимӣ дар меҳмонии мо қарор дорад яке аз чеҳраҳои муваффақ яке аз ҳунармандони умедбахш ки дар як муддати кӯтоҳ миёни ҷавонон маҳбубияти хос пайдо намуданд биёед шинос мешавем меҳмонро ба идора хушомадед мегӯем бобур раҷабов хушомадед пеш аз ҳама ки вақти қимати хешро дареғ надошта меҳмони барномаи гапапшо гаштед саломат боши рустамҷон бародари азиз ҳазор раҳмат барои таклиф зинда бошӣ ташаккури зиёд ман шуморо ошно мекунам барномаи мо аз чанд савол ва шартҳо иборат аст ва агар шумо дар ҳақиқат гӯед ки ман розиам ки ҳамашро аз удаш мебароям ё ки шартҳои шуморо иҷро мекунам мо барномаро шурӯъ мекунем розием агар суоле ки писанди дили шумо нест ва ба асаби шумо яъне ки таъсир мерасонад шумо ҳақ доред ки бо оташфишонак онро дар пеши назари тамошобин оташ занед агар суолҳо писанди дили шумо ҳастанд мардона ҷасурона метавонед ки ба бинандаи мо посух гӯед розиед пас интихоби суолҳо аз ҷониби шумо марҳамат кунед хоб бисмиллаҳи раҳмони раҳим чорум савол мегӯянд ки ин шабу рӯзҳо рақобат дар байни ҳунармандон бисёр сахт аст ва аксари санъаткорон сояи ҳамдигарро аз девор метарошанд шудааст ҳолате ки ягон дӯсти ҳунармандон дар рӯи шумо хандида баъдан дар сари роҳатон чоҳ кофта бошанд ҳастанд ҳамин хел тоифаи дӯстоне ки дар бари шумо ҳастанд вале дар ғайб ба душмании шумо гап мезананд рафтор мекунанд амал мекунанд ва мехоҳанд ки зери пояи шумо чоҳ кананд ва шуморо афтонанд ҳамин хел дӯсто рӯбарӯ шудед не бале дорем хеле дӯстое дорем ки ман ҳозир саволда рад карда метавонам барои чӣ ки ман ӯ дӯстое ки дар бари ман ҳастанд ва ёро ман ҳеҷ вақт дар худам рақобат ҳисоб карда наметавонам яъне рақиб бале рақиби ман шуда наметавонам барои чӣ ки ва ё қати мо ҳамкорӣ дорем рафтуомати оилавӣ ҳам дорем бисёр ҳунармандо қати не ки ин дар мобайн ҳами солҳои охир буромада истодааст ки якта дута ҳам хел шағолсифатҳо мо бора мардак намегем барои чӣ ки дар сафи мардӣ нестам барои ҳамин саволда ба фикри ман ки ҷавоби аниқтар додам чӣ зиён расониданд дар ҳаёти шахсии шумо не дар ҳаёти шахсии ман иншоалло ҳеҷ кас зиён расонда наметавонад не ки ҳамин айқафо истода айпушти инсон ғайбат мекунад мард бояд дар чеҳраи мард нигоҳ карда гап занад ё не не ки ва ё ҳастанд хеле инсоное ки мо ва ёро мард гуфта наметавонем мардое ки мисол дар чеҳраи инсон нигоҳ карда гап мезанад истеъдоди шеърнависӣ ма месанҷом ё ки истеъдоди ҳамин оҳангсозӣ ма омада зораву тавалло карда оҳанга мегиранд шеъра мегиранд бо аз ақиб ба дигар бародаронмон занг зада ҳар хела гапҳои ноҷо гап мезананд хеле ҳолатҳо шудагия не ки ҳолатҳое ки не санъаткорои номдори кишвармон қати ягон ташқати шукри худомо хеле бадгӯӣ надорем рафтуомати
зишт дорем. ва худо мегӯем ки чашми душманони бобур кур гардан. бобур раҷабовро бештар бо суруди лайло лайло мешиносанд. метавонед ҳамин таронаро ба се усули эстрада фалак ва шашмақом сарои беҳтарин. ман фикр кардам шумо аз худаи ин шарт мебароед. дар ҳақиқат бобур ман хато накунам бо суруди лайло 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 ки моли дона баҳром ва нуқра раҳматова ҳастанд, шумо тавонистед ки бо бозхонӣ миёни мардум бо як шӯҳрати дигар илова ба худ гиред ва ин гап рост ҳам ҳаст. бале тамошобиноне ки мисол аз давлатҳои хориҷ ҳам то ба ҳол мо бисёр ин тарона сабаб шуд ки дӯстои зиёд пайдо кардем дар кишварҳои осиёи миёна бигӯем хато намекунем. берун аз минтақаҳои ҳамин шаҳрҳои дурдаст ҳам бошад, шиносои бисёр дӯстои наздик пайдо кардем ки аз баъзе дӯстои 100-солинада бисёр наздиктаранд. беҳтарин аст. ва пас шарти моро иҷро мекунед. хоб ба се усул. аввал эстрада, баъдан фалак ва шашмақом суруди лайло лайло лайло. эстрада ҳамон шакле ки худтон хонда будед. лайло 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 аз дастат вовайло, маҷнун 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 кардӣ маро ҷигархун, ман ки гирифтори туям дунё ҳама медонад, ошиқи шайдои туям дунё ҳама медонад, ман ки гирифтори туям дунё ҳама медонад, ошиқи шайдои туям дунё ҳама медонад. лайло лайло лайло. аку фалакиш бисёрам хуб гузарем. буд ва дар жанри фалак айнан ҳамин сурудро мехонед. хоб лайло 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 аз дастат вовайло, маҷнун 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 кардӣ лайлоро ҷигархуне. ба фикри ман хеле кифоя аст ва худаш низ баромадед. сеюм дар жанри шашмақом айнан ҳамин сурудро мешунавем. лайло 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 аз дастат вовайло, маҷнун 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 кардӣ маро ҷигархуне. ин суруде буд ки дар рӯи жанрҳои эстрада, фалак ва ҳамчунин шашмақом ба қавли сал тоза мо шунаванда шуниданд ки дар ҳақиқат иҷрои суда шаҳртонист. ҳамин қашанг гуфтатонем ки бо тамошобино мухлисо бо нагӯянд ки суруд ҷазир шуд ё ки дигар худи шуд. дар комментариҳо чӣ хеле паҳлавонони комментария бисёра ҳамда мегӯм ин суруда мо ба тарзи эстрадӣ мо худмон хонданӣ будем, не ки мо дар ҳамин вақти тошкент аранҷировкаша шурӯъ кардем. чанд тарзда хондем туғрӣ намегирад. ҳамин чизе ки устод дона баҳром қатъи нуқра раҳматова сароидан ҳамун стилда мо оҳангша нав карда хондем. ташаккури зиёд. бисёр ҳам суруди хуб буд ва клипаш низ тамошобинро ҷалб кард. камдиморо ба ҷои зиёд донем иншоалло бо аз ин беҳтариношо тӯҳфа мекунед. устоди зиндаёд лоиқ шералӣ бо дард ин мисраҳоро эҷод карда буданд. душманонам заифу номарданд, душмани мард орзу дорам, мисли худ покбозу покимон як ҷавонмард орзу дорам. душманони бобур марданд ё номард. хоб посухи дурустро метавонед ба бинандаи мо. посухи дуруст барои бинандагон. ман хеле душманома дӯст медорам ки мард бошанд. ӯ дӯстора шум мебинам ки дӯстои номарданд. яъне дар муҳити ҳаёти шахсии шумо чунин тоифа дӯстонатон ҳастанд? бале бале ҳастанд ки иншоалло. номардӣ карда бошам. бале ҳастанд. рӯзи кияй бедӯсту бедушман нози шукронаи худо ки сафи ӯро тоза кардагӣ ҳастем, дигар вуҷуд надоранд. иншоалло ҳамин шабу рӯз дар намозонро дуо мекунем ки дӯст дахор душман дазор муҳтоҷи номард накунад. чӣ магар онҳо гандум буданд ки
яъне ки онҳоро дарав кардед. бале аз не гандум арзиш дорад, ки дӯсте ки ба мисли ана чӣ хел бигӯм зоҳиран ҳам хел мебиёяд. дар ниқоби дӯст, бале дар ниқоби дӯст омада аз зиндагии одам аз боварият истифода мебаред. бале аз боварӣ истифода бурда, аз каму беш ҳамин эҷоди мо истифода бурда, дар охир ҳаракат мекунад ки туро шиканад. рақиб бошао. Шикастан мехоҳем, иншоалло худо хоҳад, парвардигор такя ба худованд мекунем. бобур нашикастааст? Не чиба мард намешкана ҳичба. Шумо соҳиби як шоҳписар ҳастед, вале модари писаратонро расман ба занӣ нагирифтаед. Чаро? дар ҳақиқат дуруст аст. мо низ шунида будем ки шумо як шоҳписар доред, вале модараш нест, тӯй нашудед. Пас ин писарбача аз куҷо пайдо шуд? Не ҳақиқат надорам. Яъне хеле ягон фикри шояд бофта бошад. зери коса нимкосае ҳаст ва ҳар чизе ҳаст. метавонед ки дар барномаи мо ошкор баён кунед. ин шоҳписар аз куҷо пайдо шуд? аз кадом арӯси баҷоии шумо буд? Хай агар ҳамун шоҳписар боша биёра ба кала мегирем чӣ бане? яъне бо худи шумо нест? Не модараш бурд бо ҳам? шояд, яки ман охир нафаҳмидам. чӣ магар шумо хабар надоред ки якта шоҳписар низ доред? гап нест Рустам. ӯ шоҳписар агар бошад, ҳозир тараққиёт пеш рафтаги ай хун месанҷан мебинан, ай денка меган ку биё марҳамат мо чӣ яктане Ами- 10 там бошад? яктаам не 10 таам бошад зур мо мераса нигоҳ кунем. дар барномаи гузашта гуфта будед ки нияти ба Ӯзбекистон ба хостгорӣ рафтан доред. Росташро гӯед, Лайло хостгории шуморо қабул накард ё зуратон ба қалин нарасид? дар ҳақиқат рост аст. вақте бобур дар барномаи пешин шумо гуфта будед ки ба ӯзбекистон ба хостгории Лейла меравад. Хоб ва чӣ сабаб шуд ки ин хостгорӣ қатъ гардид? фақат нагӯед ки роҳҳо маҳкам шуданд. чӣ сабаб шуд ки шумо натавонистед ки бо Лейла оиладор шавед? дар ҳақиқат якум сабаби буд ки раҳо маҳкам шуданд. байни шумо ишқ буд? бале чӣ бане? дӯст медоштед ё дӯст медошт? ман дӯст медоштам, хайваям дӯст доштагия ки охи файрод карду суруди Лайлию Маҷнуна хонед, дӯст надошта бошад куҷо? агар баъди барномаи мо Лейла ки бисёр ҳам садои хуб дорад, ҳунарманди машҳур аст, тамошо кунад ва ба шумо занг зада гӯяд ки хостгороинатро интизорам, шумо хостгор мефиристед? мефиристем чӣ бане? агар гап зана? яъне шумо розӣ ҳастед? бале чӣ бане? لیلا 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 از دستت وایلا مجنون کردی مرا جگر خون من که گرفتاری تویم دنیا همه میدونه عاشق شیدای تویم دنیا همه میدونه духтари нағзай духтараки нағзай чӣ бане? шавда 12 савол. Мегӯянд ки Зиндаёт Субҳони Саид қабл аз маргаш ба Бобур бедман борхонам иҷозат бошад, мегӯянд ки Зиндаёт Субҳони Саид ки рӯҳашон шод бошад, қабл аз маргашон ба шумо як васияти хос карда буданд. агар махфӣ набошад, мегуфтед ки ин ҳунарманди машҳур ба гӯши шумо чӣ васият карданд? дар умрам пеши по хӯрдам, зи дастам кас намегирад, ҳаёти худ шикаст додам, зи дастам дӯст намегирад. Вой рӯҳу равони устод шод бошад ва бисёр ҳам рӯҳашон шод бошад устод Субҳони Саид. Васияти устод Субҳони Саид ҳамин буд ки охирон лаҳзаҳое ки як 6 моҳ пеш аз маргашон аз олами чашм пӯшиданашон, ман гуфтам бачаҷон, гуфтан дар зиндагии вақти ҷодаи санъата, гуфтан оҳиста оҳиста ана пешироҳ кардест ё бо садои худ бо як вай соҳиби мухлис шидести, аз марду номард эҳтиёт бош гуфтам. нера оташ мезанем. яъне ба ин суол посух гуфтан намехоҳед? бале мо касеро маҷбур намесозем ва зери ин суол чизе буд бобур нахостам посух диҳам ва пас оташ занед. оташ заданро тайёрем. ёсинами какакако ҷодугарӣ ҳам мекунед? не худо нишонатия
барои ширкиёт да парҳезкорем. Худо хоҳад. пас соли дигарро мегиред ва оҳиста оҳиста қироат мекунед ва посух мегӯед. Хуб. шумо сурудҳои яғнобиро бисёр зебо месароед. росташро гӯед. хуни шаҷараи мақсад авлодиятон аз яғноб аст. Оҳ, зинда бошӣ Рустамҷон. Анами савола ман интизор будам. суруди яғнобӣ. аввалин қадаме ки рӯи саҳна ҳамин хел гузоштум, ин суруди яғнобӣ бо суруди шодравон устоди санъати тоҷик Абдулло Султон буд. рӯҳашон шод бошад. عاشق دلیابی من لیلی یغنابی من عاشق دلیابی من لیلی یغنابی من هر شب به لفظ سغدی درای در خوابی من هر شب به لفظ سغدی درای در خوابی من. سلامت باشد مردمی سربلندی مهنتکشی یغناب و زرفشانی. یغناب مهنیم خستی سیواکیم سوغدی چا ارکه کی واتی ما کلمیش مردی ای یغنابی سوغد آپت غیره کت میروم ای یغنابی سوغد آپت غیره کت میروم تو کدام باغش من تورتی ستیروم. سلامت باشه مردمی یغناب زمین. бобур низ аз удаи ин шаҳр низ баромадам ва посухи мухлиси хешро барало ҷавоб дода тавонистанд. соли дигарро интихоб кунед. савол дигар шаyd тайёрай. мехонем ба хуҷастаи Мирзовалӣ занг зада изҳори муҳаббат кунед. пешниҳоди хонадоршавӣ намоед. кани бубинем ин зебосанам ишқи чунин ҷавони зеборо қабул мекунад ё ки не. дар ҳақиқат шунида будам ки хуҷаста низ муҷаррад аст ва бобур низ муҷаррад аст ва шумо метавонед ки ба хуҷаста занг зада аввал хуб пурсупурс кунед ва баъдан гӯед ки агар ман ба хонаи шумо хосткор фиристам бо ман оиладор мешавӣ ва ҳар аксулъамале ки хуҷаста дар телефон нишон медиҳад мо тариқи садои баланд метавонем ки якҷоя шунавем. салом алейкум. хуҷастабону чӣ хел шумо? ман бобур раҷабов шинохте. ман рости охирон суруди шуморо дар эфир тамошо кардам. бисёр хеле суруди хуб хонден. чеҳраи хуб, симои зебо, садои зебо. мафтуни ҳами чеҳратон шуде. мо ҳам дила кашида гирифте, ошиқ карде. гап дар бораи суруд намераву ҳами ба тарзи суруд карочи дила кашиде. ман метавонам ки модарма ба хонаи шумо ба хостгорӣ равон кунам. хоб интизор боше. дар баъзе минтақаҳо баъди ба анҷом расидани тӯи ҷавонони авбош ҳунармандонро дар баъзе минтақаҳо баъди ба анҷом расидани тӯй ҷавонони авбош ҳунармандонро дар ягон ҷои хилват мурданивор мезананд ё ки ғам медиҳанд ё ки издиватса мекунанд. шумо ҳам ягон бор ба тӯй рафта шата хӯрдаед? фақат росташро гӯед. не шукронаи худо куҷое рафтем мардакворона. ҳамаи бародарое ки мисол мардак сифатанд ва марди асиланд қатъиво ҳамавақт. ташаккури зиёд. 3 соли дигар мондааст. биёед мехонем. агар иҷозат бошад ман шумо кӯмак марҳамат. дар ин қутии сеҳнок пул аст. агар миқдори маблағи дар қутича бударо пешгӯӣ карда тавонед, бурд мекунед ва он маблағ моли ҳалоли шумо мешавад. агар натавонед, чун шарти барномаи мо чунин аст, маҷбур мешавед ки ҷарима супоред. яъне ҳамон маблағе ки шумо нодуруст гуфтед, онро метавонед ба қутии мо гузоред. барои осон шудани коратон ман ба шумо кӯмак мекунам. дар ин ҷо 3 вариант ман ба шумо пешниҳод мекунам ва яке аз ин вариантҳоро шумо интихоб мекунед. варианти якум 120 сомонӣ,
варианти дуюм 160 сомонӣ ва варианти сеюм 200 сомонӣ. ба фикри шумо дар ин ҷо кадоме аз ин вариантҳо ҷойгир ҳастанд? Семахнум ябор хонума инҷаша 120 160 210 Аҳа, ман хато кардам. шояд 210 бошад. Не ки ман пешгӯиро шум мебинам ростига Рустам ҷон. Не ҳар чизе ҳаст хуб фикр кунед ва бо диққат гӯед. Агар шумо гӯед ки не ман ба ин суол посух гардондан намехоҳам, касе шуморо маҷбур намекунад, натарсед, пулҳоро оташ намезанем ва тама он тараф мемонем. Агар шумо гӯед ки ман аз ҳудуди шаҳр мебароям ва ҳақиқатро мегӯям, пас агар донистед Агар имконият боша ин савола қад мекунему устарак мемонем. Чӣ гуфтем? чаро дилатон ларзид? Не, дил намеларзам. Ай пешгӯӣ гуфтан ами ҳамаи кор дар зиндагӣ ама хонадам ама хелум пешгӯӣ кардана шум мебинам Рустам ҷон. Бобур ба ин суол посух нагардонидам ва чӣ миқдор маблағе ки дар ин ҷо ҳаст мемонад ва биёед шарти дигарро ба ҷои ин шарт иваз мекунем. Хоб. Агар бобур донистанд ки дар даруни ин чӣ намуд ҷондор вуҷуд дорад, мо ба қавле ба ӯ аҳсан мехонем, раҳмат мегӯем. Агар қапу меша? Не, мумкин нест. Фақат пешгӯӣ мекунед, Қурбаққа боша. мумкин қурбаққа бошад. Ман чизе гуфта наметавонам, чун ин шарт аст ва бояд аз забони шумо мардум шунавад. Ё келас ё қурбаққа, ин ду чизай ба фикри ман. Якешро интихоб кунед. Ҳамун келас ҳам хеш тавори қурбаққа ё фарқш. Яъне шумо гуфтанед ки дар ин ҷо карта калос аст. Ҳа? Ё Қурбаққа келас. ё ки келас? Келас. Пас келас бошад, бобур метавонанд ки онро кушоянд ва ба тамошобин нишон диҳанд, аммо бо чашмони баста. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ҷазакаллоҳ хайр. Ҳамун чаш таваккалш ба Худо. Чашмо накушоед. Накушоед. Дастонро ламс карда даруни он бароред. Не, шумо бароред онро, надида бардоред. Дасти худо ба тамошобин нишон дед. Натарсед, шумо мард ҳастед, набояд тарсед. Дидагӣ? Заҳрнок нест, пешакӣ мегӯям ки заҳрнок нест ва шумо аз ин чиз наметарсед. Биёед, бардоред. Не чизе ҳаста ки Шуморо кай гуфтед писи худро ки келас аст. Пас биёед келасро бардоред то мардум бинад. чӣ бошавай? Шумо аллакай вариантро иваз намекунед. Гуфтед келас аст. Чашматонро бандед, бардореду нишон диҳед. Не намегазад. Пешакӣ мегӯям ки намегазад, заҳр надорад. Бах. Биё таваккалш ба Худо. Бисмиллаҳ. Гиреду бардор аз замин Вай. чашматон набастед. Вах, вах. Шумо дар ин шарти мо мағлуб шудед. Яғноба муррам, яғноб гули райҳонае, сар то сари ёлаҳош гули торунае. Мардумо мегӯн абри сиёҳ борунае, си алаф шудаи дар ҳасрати борунаҳоя. Саломат бошед. Беҳтарин садо буд. Рошон шод шавад. Ва охирон суол дар он ҷо мондааст ва бобур посух мегӯяд. Биёед якҷоя мешунавем. Ана охирош мегӯянд ки дар бораи суруди Лайло Лайлоро дуздиданатон Дона Баҳром шуморо ба суд додааст. Дар паспорт мисол қатъи устод Дона Баҳром вохӯрдем. Устод нигоҳ кардам, ам нигоҳ кардам, пешшон омада сабдуме Бобурҷон гуфтан сози. Ва ам хел салом алейк кардему ва гуфтан чӣ ҳол дорӣ? Гуфтам устод, гуфтам ба наздикии сафари ҳунарӣ дорем ба шаҳри Тошкент. Мехоҳам гуфтам ягон суруди кӯҳна замзама кунем. Сурудои нав ҳастанд. Гуфтам ман худман мисол тайёр мекунам, баъзе ҷавонода пешкаш мекунам. Яке гуфтам мехоҳам сурудои кӯҳна бошад. Шумо чӣ ақида доред? Гуфтам биё ҳамин суруди Лайлии Маҷнун хонам. Оли тасмим гирифтагӣ ҳастем ки худо хоҳад бо устод Дона Баҳром як суруд пешкаши мухлисона гардонем. Ташаккури зиёд. Ин буд барномаи Гап-Гап-Шоу бо иштироки яке аз чеҳраҳои муваффақи соҳаи шоу-бизнес Бобур Раҷабов. Бо шумо хайру хуш мекунем. Барномаи мо низ дар навбат аст. Хайр. Саломат бошед мухлисони азиз.